салом алейкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон, имрӯза навора мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки чихеле ки дар навор мебинем мошинҳои Astra G, Astra F караванҳоаш ҳастанд. Opel Vectra, Daewoo Nexi солҳои 2000 боло гуфтагӣ буданд дар комментария ва VAZ 2106 ҳастанд. Бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастанд. Дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд метавонанд дар номрои имо ва WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо бошад видеонаморо сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо WhatsApp-атон поделисия кунед. раҳмат бародарон, барои дастгирӣ барои лайк поделисия кардан аз дастгири ҳар яки шумо миннатдорем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза рафтем. якум мошини фурӯшӣ аста бародаро Opel Vectra аста ки соли бароиш 1995, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8 инжектор бародаро. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, документош то моҳи декабр муҳлат доранд. 4 та баллони нав, аккумулятори нав, состояние мошин беҳтарина, мотор 1.8 инжектор, бе камбудӣ ва бе расходай. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нарша 27000 сомон мега, бо арзон ҳам мешава. вариантҳои алишир ҳам аста бародар, ба ягон караван ё ки хачи бегам алиш мешава. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурояд, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. дуюм мошини фурӯшӣ бародаро Daewoo Nexi аста ки бародаро дар комментария хоҳиш кардагӣ буданд. соли бароиш 2004, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 13000 сомон мега, бо арзонаш ҳам мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурояд, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ва касоне ки бародаро харидор нестед, илтимос беҳуда мега занг назанед соҳибшон. сеюм мошини фурӯшиам бародаро Daewoo Nexi аста. соли бароиш 2004, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад, фақат мега мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 15000 сомон мега, бародаро ахирон нарша дигар арзон намешавад. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурояд, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо WhatsApp-атон поделисия кунед. раҳмат бародарон барои дастгириятон. чорум мошини фурӯшӣ бародаро VAZ 2106 аста. инашам ки соли бароиш 1989, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.5 гуфтагӣ. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки мошина мебинед бародар, мошин беҳтарина, маладёжни кардагӣ, дарунашам тоза фасон, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 12000 сомон мега, бо арзонаш мекунам. марҳамат бародар, рақамаш рӯи экрана мебурояд, занг занед, мошина харидорӣ кунед. панҷум мошини фурӯшӣ бародаро Opel Astra G караван аста ки соли бароиш 1999, сӯзишвори газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.8.
коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин беҳтарин дета электропакет, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 40 000 сомон мегӯяд бародаро. харидори аниқ боша бо камтар арзонша мекардай. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон ки мехоҳед мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номраҳои имо, ватсап мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. шашум мошини фурӯшиам бародаро Opel Astra G Caravan аст ки соли бароиш 1998, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, расходам надорад. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. родной краска, салон тоза, ягон камбудӣ дар мошин дида намешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 45 000 сомон мегӯяд бародарон, бо арзонша мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшиам бародаро Opel Astra G Caravan. соли бароиш 2001, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро мошин мотор, инжектор, вагони астаи нав, 4 та баллони нав, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 43 500 сомон мегӯяд, бо арзонша мекардай. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшии мо бародаро Opel Astra F Caravan аст ки соли бароиш 1997, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекунад. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. документошам ҳастанд. мошин бе камбудӣ ва бе расходай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ. нарша 33 000 сомон мегӯяд бародаро, бо арзонша мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарони дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо, ватсапатон падилитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. наҳум мошини фурӯшиам бародаро Opel Astra F Caravan аст ки соли бароиш 1995, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бародаро беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. 4 та баллони пачка дорад. срочна сум дар кора мегӯяд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 26 000 сомон мегӯяд, бо харидори аниқ боша арзонша мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарам ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номраҳои имо, ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. даҳум мошини фурӯшиам бародаро Opel Astra F Caravan. соли бароиш 1997, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хэтчбек, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳамаш мегӯяд 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 35 000 сомон мегӯяд. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. агар шумо анчунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номраи имо, ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед.
дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. ва бародарони дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон падилитсия кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк падилитсия карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннат дорем. бародаро, дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хайр, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.